футболбози машҳури фаронсавӣ Давид Трезеге ба Академияи Ювентуси Тоҷикистон ташриф овард. Ӯ дар тамринҳои футболбозони наврас ширкат намуда, барои онҳо машғулиятҳои омӯзишӣ доир намуд. Сипас бо ширкати рӯзноманигорон нишасти хабарӣ доир гардид, ки дар он дӯстдорони футбол, мухлисони Давид ва алоқамандонаш тавонистанд ба саволҳои худ ҷавоб бигиранд. Қабл аз ҷавоб ба саволҳои рӯзноманигорон, Трезеге аз фаъолияти Академияи Ювентус дар душанбе изҳори қаноатмандӣ намуда, иброз намуд, ки омода аст барои пешрафти футбол дар Тоҷикистон кӯмак расонад. Ҳамзамон аз ташрифаш ба Душанбе изҳори хушнудӣ намуда, зикр дошт, ки Тоҷикистон барояш писанд омад. Вақте дар бораи беҳтарин голҳояш дар корномаи футболбозиаш пурсиданд, ӯ голи тиллоиеро, ки ба дарвозаи мунтахаби Италия дар финали чемпионати Аврупо дар соли 2000 зада буд, номбар кард. Трезеге беҳтарин лаҳзаҳои фаъолияти худро дар дастаи Ювентуси Турин гузаронидааст. Пас аз анҷоми корномаи футболбозиаш, айни замон ӯ дар ҳайати Академияи Ювентус кор мекунад. Академияи Ювентус дар Душанбе аввалин ва ягона мактаби футболи аврупоист. Инҷо кӯдакону наврасон аз рӯи системаи муайян ва таҳризишудаи итолиёвӣ тамрин мекунанд. Машғулиятҳоро бошад худи мутахассисон аз Италия мегузаронанд. Айни замон дар Академияи Ювентус дар шаҳри Душанбе зиёда аз 100 кӯдаку наврас машқ мекунад. Роҳбарият нақша дорад, ки дар оянда низ ситораҳои бошгоҳи Ювентусро барои илҳоми кӯдакону наврасон боз даъват намояд.